саломи дуруди бепоён бар шумо дӯстони азиз. имрӯз дар бораи обу ҳаво ва ин борон суҳбат намекунем, зеро ана ҳамин ҳаво низ ба хотири як мард гирья мекунад. ба хотири кӣ ва барои кӣ? агар ҳар яке шумо донед ва бишносед, имрӯз субҳ ба як навор чашмам расид, ростӣ дар ҳайрат афтодам. як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи Комроншо, ҳоҷӣ Комроншо, яъне дар саҳифаҳои иҷтимоӣ Коля Таҷик мегуфтанд, дирӯз аз дунё гузаштааст ва имрӯз ҷанозааш дар шаҳри Ваҳдат ё ин ки Ҳисор гуфтанд. ростӣ ҳамон шахс, ҳамон бародари мову шумо аз дунё гузашт. ҳамон шахсияте ки барои муҳоҷирони корӣ мушкили муҳоҷирони кориро ҳал мекарданд ва касое ки дар Русия фреб мехӯрданд, ин бародар коре мекард, маблағи онҳоро, маблағи бо ҳалол кор кардаи онҳоро гирифта медод. ва дӯстони азиз, ростӣ ин як ҳолате ҳаст ки шояд мо дарк кунем. чӣ хеле гуфтам, имрӯз мо дар бораи боду ҳаво суҳбат намекунем. ин боду ҳаво ҳам ба хотири ана ҳамон мард, ба хотири ана ҳамон марде ки барои муҳоҷирони корӣ меҷангид, рост меистод. худованди мутаол акаи Комроншоҳро тариқи раҳмат, шоистаи ҷаннат, қабрашро пурнур аз гуноҳҳои кардааш бигзарад. зеро худованд худаш мегӯяд ки ла тақнату би раҳматиллаҳ, шумо мега аз раҳмати Аллоҳ ноумед нашавед. ла таҳсан, ноумед нашавед. шумо бояд ғамгин нашавед, зеро худованд азим аст, худованд карим аст, худованд раҳим аст. дӯстони азиз, бар аҳлу оила, ба фарзандҳояш, ба фарзандҳои ин маҳрум сабри ҷамил хоҳон ҳастем. худованди мутаол ба раҳмати худаш қабрша пурнур кунад ва мушкили азоби қабра барояш осон мегардонад ва аз гуноҳҳош мегзарад. зеро банда ҳастем, бехато, беайбу бегуноҳ намешавем ва бар хешу табору аҳлу байту ба наздикон сабр хоҳон ҳастем, зеро бандагӣ ҳаст. ҳар яки мо рӯзе мемирем. ва дӯстони азиз, чӣ гуфтаниям дар охир ки дар ин дунё фақат номи неки инсон абадӣ хоҳад монд. дар дунё бояд чунон зиндагӣ кунем ки баъд аз мурдан ҳатто ҳамон гулкове ки қабри моро меканад гирья кунад. на оне ки вақте шахсе аз дунё гузарад гӯянд ки ҳарчи мо аз ӯ халос шудем. акаи Комроншо, яъне ки Коля Таҷик, ягон хишованди ман нест, вале бародари ман аст. иннамал муъминуна ва ихва, яъне ки муъмин бародари муъмин аст. мо ҳама бародари якдигар ҳастем. фақат дуои нек дар ҳаққашон кунем. худованд мушкили азоби қабра ҷошан ҷаннат бигардона, мушкили азоби қабра барош осон мегардона. зеро марг ҳақ аст ва рӯзе ҳамаи мо мемирем. ин дунё дунёи фонӣ ҳаст. имрӯз ҳастем, фардо намедонем ки кӣ ҳасту кӣ нест. хуб дӯстон, аз шумо фақат тақозои онро дорам ки дар ҳаққи банда, дар ҳаққи майит, дар ҳаққи маҳрум дуо кунед, зеро дуо дар ҳамин рӯз иҷобат мешавад. зеро расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки ҳар вақте борон меборад, яъне ки раҳмати худо бар рӯи замин меборад, шумо дуо кунед, зеро ҳамон лаҳза дуои шумо қабул мегардад. ва дуо кунем дар ҳаққи якдигар, дар ҳаққи бародарону хоҳароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, кору фаъолият доранд. дуо кунем, иншааллоҳ беҳтарин мешавад. ва ина дидестед ки аллакай борон ҳам борида истодааст ва худованд ака оқибати ҳар як кори моро ба хайр бигардонад. бар шумо барои кор саломатӣ хоҳон ҳастам. худро эҳтиёт кунед. боз як бори дигар бар аҳлу оила, фарзандҳо, хештаборон, падару модари акаи Комроншо, ҳоҷӣ Комроншо сабр хоҳон ҳастем. аллоҳ ёру мададкори ҳар яки шумо бошад. дӯстон,